Ассалому алайкум, ман Некрушон Азришо, хуш омадед ба мини-курси X-Mind бо чие? Дар дарси гузашта мо фаҳмидем, ки чӣ гуна майндмапи худро зебо ва барои хондан осон созем. Дарси имрӯза, дарси шашум, илова кардани тасвирҳову сурат, файлҳо, гиперпайвандҳо ва нотес дар X-Mind. Имрӯз бошад мо имкониятҳои дигареро меомӯзем, ки X-Mindро ба як воситаи пурқувват барои кор ва омӯзиш табдил медиҳанд. Ин имкониятҳо тасвирҳо, нотес, заметка, гиперлинк, ссилка ва attachments вложение мебошад. Биёед аз тасвирҳо оғоз кунем. Добавить намудани сурат. Баъзан як расм метавонад маълумотро аз чанд ҷумла беҳтар фаҳмонад. Барои илова кардани тасвир, мавзӯи лозимаро интихоб кунед ва аз менюи Insert имаге истифода баред. Амира мега интихоб кунед, ин тарафа зер кунена. Хоб, кани баъд вставид да, ҳаминҷа мега метавонен вложение бигирен. Мегирем вложение. Ёки на иллюстрация стикери, намо мегирем вложение. Ҳаминҷа метавонем ягон суратҳомона интихоб кунем, но ин камтар қиинтарест, нигоҳ кунед. Барои илова кардани тасвир мавзӯи лозимаро интихоб кунед ва аз менюи Insert имаге истифода баред. Шумо метавонед тасвирро аз компютер интихоб кунед ё онро кашида drag drop ба дохили X-Mind гузоред. Тасвирҳо махсусан барои омӯзиш, презентатсияҳо ва ба нақшагирии лоиҳаҳо хеле муфиданд. Мо озӣ медонам айдуруни ҷабдагӣ суратҳо як таме қапам хеле мепартон, чтоб шумо фаҳмед. Агар аҳамият додем, ҳаминҷа мо қапидем, партофтем, уже сурат автоматӣ даромад. Сурат дар дуруни ҳамин карта меиста. Ин мисол ай дига ҷо намегира, мисол ай дуруни компютер дига намегира, ҳамин дуруни карта да меиста. Дар дуруни карта сахранид мешавад. Беҳтарини ҳамин кори ҳамин X-Mind. Мисол дар инҷа метавонем номша зер кунем, иваз кунем. Метавонем ки мисол чӣ мегӯяд сахранени файл, ноз намекунем ша. Метавонем ки мисол дар болош ду бор зер кунем, вақти дига ҷода суратҳо мондагия, ду бор зер мекунем, поле мекушояша. Мисол мо чӣ кор мекунем? Мехоҳам ки ҳамира бигирем дар дуруни инҷа бидозам. Ина марамад гирифтам, ҳамун сурата дар инҷа мондам. Ини хеле кор кард. Суратҳо зур мешаванд монда. Далиш мерем. Акнун ба нотес мегузарем. Заметка. Дар худи X-Mind, Mindmap беҳтар аст танҳо калимаҳои асосиро нависед, аммо агар ба шумо шарҳи бештар лозим бошад, метавонед аз нотес истифода баред. Нотес мисли дафтари хурд аст. Дар он шумо метавонед маълумоти иловагӣ, тавзеҳот, рақамҳо ё нақша ё ҳатто матни дароз нависед. Ҳамин тавр харитаи шумо тоза мемонад, вале тамоми маълумоти муҳим дар дохили он нигоҳ дошта мешавад. Барои истифода бурдани нотес аз плюси дар боло буда истифода мебарем. Пример аз нотес хеле се хатак меша, нигоҳ кунед озӣ чӣ хеле. Мегирем майн мира копировать мекунам. Вақти мо копировать мекунам, ҳамаи падами да таги чие мегира ҳамаша. Хоб, мебиёем озӣ ма якта чиз месозам, як тема месозам, ё ин ки ҳамин темае буда гира. Ҳамира мегирам, интихоб мекунам. Хел меҷиқем. Ина поён мекунем. Заметка. Зер мекунем. Сарака. Интихоб мекунем. Заметка. Инҷа озӣ заметка баромадеса, но намедонам барои чӣ дар ини боло пайдо шудеса. Ай сарака калон кунем ша. Хоб, биёй кани дар ини санҷем ша. Вставит заметка. Ин хеле бояд шава. Намехе мебиёя. Вставит кардем ҳамун тексти як галамона. Чӣ кор мешавад? Баъзе вақт шумо ягон чиза менависед, ягон чиза фаҳмонданӣ мешавед дар ягон одам, инҷа тексти бисёр ҳамаша инҷа намемонена, ё ин инҷа ягон заметка барои хутон мемонед, ки инҷа чӣ хеле буд мегӣ? Меҷиқен? Хеле пайдо меша. Ман намедонам ҳозир як бор дига барои чӣ боло даштеса. Биёй инера зер кунем. Зер мекунем, пайдо меша. Полни текстҳо нависагӣ ҳамаш. Мисол бинед, ҳамаи ира агар дар инҷа нависем, як гала чиз мешавад ку. Мо инҷа зер мекунем, ҷингас пайдо мешава. Ин беҳад кори мо шуморо осон мекунад. Дар ҳамин ёфтани маълумоту нависани маълумоту пур кардани маълумот. Ям чизи зурае. Хоб, далиш мерем.
имконияти навбатии гиперлинк ссилка мебошад. Бо ёрии гиперлинк шумо метавонед мавзӯъҳои худро ба чӣ ба сомона вебсайт, ҳуҷҷат, Google Drive, видео ё ягон файли дигар пайваст намоед. Масалан, агар шумо нақшаи маркетинг тартиб дода истода бошед, метавонед истиноди вебсайт, шабакаҳои иҷтимоӣ ё ҳуҷҷатҳои кориро мустақиман ба ҳамон мавзӯъ илова кунед. Ба як клик ҳама маълумоти лозима кушода мешавад. Примерҳое ки дар текстҳо овардагӣ нест нишон бидеҳ. Дар ин ҷо овардагӣ нестем, но мо ҳозир нишон медиҳем. Нигоҳ кунед. Меҷиқем ҳамихеда болош. Ин ҳамин чиз уже автоматӣ ҳастай. Дидесен? Ё мега контрол кара биҷиқ. Ку диден ина пайдо шид. Мо ҳозир чӣ кор мекунам? Ай боло нишон медиҳем, меҷиқем ҳамихела. Ай иҷа ссилка на вебсайт мемоне. Ниминои вебсайт. Меҷиқем ҳамихел. Ай иҷа ссилкаи вебсайт мо менависем https://xmail.com. Дар ин ҷое ки мо ҳозир просто xmail.com нависем, шумо метавонед нависен ссилкаи инстаграмтона монен, телеграмтона монен, любой ссилкае ки любой ҷои дигар, любой хел дига ҳастай монен. Ҳамихе ҳастай, баъд автозаполнениша нет мекунем, вставид мекунем. Ҳамихе ссилка пайдо шид. Вақте ягон одам дар бораи зер мекуна, автоматӣ вай дар браузер мепартояд, дуруни браузер мерававу ҳама чизои вай нишон медиҳад. Ҳозир мо инро намекунем. Шумо хатон ҳамихел бисозен. Да мо бар ба бари ма шумо сохтесен ку. Просто тамошобин нестен ку. Бар ба бари ма ҳамихел. Бо биёин як намуди дигаша нишон диҳем ҳамин ссилкаҳо. Плюс дар зер мекунем. Ссилка тема. Тема ин ҳамин чие ки мисол ҳозир ира агар зер кардем, темаҳои худмона нишон медиҳад. Ма вақти дарсҳо бисёр мешаванд, ягон ҷо маълумот зиёд мешавад, дар ин ҷо менависем ки барои маълумоти ҳамира гирифтан дар ин ҳамин тема мо ҳаста, ё ки дар ин ҷо зер кунем мегем. Намо дарси 8 мондем. Имҷада мондем ша. Инҷо гӯё менависем ки ҳамин маълумот дар дарси 8 ҳаста. Одамон меҷиқанд жингас автоматӣ дар ин ҳамин поён буд ку ина инҷа дар дарси 8. Автоматӣ ҳамун чиза мекушояшона. Автоматӣ. И беҳад зурай, беҳад кори мардума осон мекунад барои чиза ёфтан. Ё ин ки бо як таи дигаша нишон медиҳем. Ссилка локальный файл. Агар ира монен, ягон файле ки дар дуруни компютери худтона ҳамуро мекушояд якбора. Биёин ҳозир як бор ман мемонам. Зер кардамона, ин ҳаминҷа дар бораи стоматология мисол зер мекунам, амира вставид мекунам. И бисёртар дар ҳам дуруни компютери худтон кор мекунад. Дигар ҷо бурда ҳаминҷа мисол файли вай иҷа напартофтем. Ихе пут мондем ки чтоб зер кунем, автоматӣ ҳамуро меёвад. Мисол продолжить мекунем, вая мекушояд полни. Ина диден вая кушод. Закрит мекунем. Нигоҳ кунед. Масалан, агар шумо нақшаи маркетинг ира хондем амаша, ира дидем дар бораш. Агар ихел кунем ссилка локальный папка монем, папка мекушояд, просто файл не, папка мекушояд. Хоб, иш фаҳм бошид. Ҳоло дар бораи attachments ё файлҳои замимашуда сухан мегӯем. Ям беҳад чизи зур шай бовар кунед. Миёем ҳозир, нигоҳ кунед. Ин функсия имкон медиҳад ки файлҳои гуногунро бевосита ба майнма пайваст кунед. Ай ҳама ҷои асосии зурша мие ки мисол намҷа ма ира мондагӣ иш документи вордай, иш экзелай. Дар иҷа ҳамин чизе ки дидестен ку ҳамин дита дар дуруни ҳамин карта ҳай. Картара ма любой ҷода партом, ҳамин дитам дар дуруниш меравам вайда. Агар ма хоҳам ки дар дуруниш нарава, ҳамин ссилкае ки мисол ҳаста ҳаминҷа мемонем ку ҳамун ранги вай бад вставити ссилка локальный файл мекунем ша. Барое ки ухе наша ма шумо дар нишон диҳем, просто ҳамихелиш кардам. Мисол мебинем ҳозир. Шумо метавонед дар дуруни ҳамин файлҳо, ҳамин Xmind худаш картатон, PDF монен, Word, Excel, PowerPoint, суратҳо ё дигар ҳуҷҷатҳои муҳим монен. Ин хеле қулай аст, зеро тамоми маводҳои лоиҳа дар як ҷо ҷамъ мешаванд ва дигар лозим нест онҳоро дар папкаҳои гуногун ҷустуҷӯ кунед. Мисол нигоҳ кунед, инҷа приложение этикет, ма китоби этикет май зер мекунем. Сохранить и открыть кунем агар дар компютер сохранить мешавад. Мо просто открыть мекунем ша, просто букшояд. Ина ҳамин чизмона ина ёфтак додак мона. Хоб. Марамат ҳамун ворди лозимаи мора
ёфтак муда додак ҳами хел. Ин ҳами хел кор мекуна ҳами гуфтагимон. Ира закрит мекунем. Иш дигариш экзелай. So мекушонша. Сохранить и открыть мекунем иша. Ин автоматик кушодак муда. Дидестен? Автомати ҳами чиза муда кушод нишон дод чӣ хелай. Беҳад зарура, беҳад важне ҳами чиз. Бовар кунед. Як маслиҳати муҳим. Аз ҳад зиёд тасвир ё файл илова накунед. Ҳадафи майндмап соддагӣ ва фаҳмо будан аст. Танҳо он маводеро истифода баред ки воқеан ба шумо барои кор ё омӯзиш кӯмак мекунад. Дар хотир доред, Xmind танҳо барои навиштани идеяҳо нест. Он метавонад маркази нигоҳдории тамоми маълумоти лоиҳаи шумо бошад. Бо истифода аз тасвирҳо, нотис, гиперлинк ва attachments шумо тамоми маълумоти муҳимро дар як ҷо нигоҳ медоред ва ҳар вақт ба он зуд дастрасӣ пайдо мекунед. Дар дарси навбатӣ мо меомӯзем ки чӣ гуна аз қолабҳои омода templates истифода барем ва чӣ тавр дар чанд дақиқа майндмапҳои касбӣ эҷод кунем, бе он ки ҳама чизро аз сифр созем. Дарси беҳад зур буд. Ҳама чизои нашод, ссилкаҳо, суратҳо, ҳар хел файлҳо мондана нишон додем. Шумо ҳам чизе ки ман ҳамҷа нишон додам, дар ҳақиқат бояд бар ба бари ма када рафтан гиред. Видеоро пауза мекунед, медурен ҷинг мекунед дар ин ихтон, ихебдай бо медурен дальши мерен. Бо медурен дальши мерен. Ҳамиқа кора ҳамиҷа нами дарсда. Саломат бошен то дарси дига барори кор.